салом алейкум ба ҳама подписчикои канали авто душанбе. дар навори имрӯзаи мо 15-16 намуд мошинҳое мебошад ки бо хости дили шумост. касоне ки дар канали мо бори аввал ҳастанд, аз онҳо эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки дар канали мо обуна шудан ва дар видеоҳо лайк монданро фаромӯш насозад. дӯстони азиз, дастгирии шумо пешравии ҳар яки мост. пас дар канали мо обуна шавед то аз видеоҳои мо бохабар бошед. ҳамин навори имрӯзаи мо агар 300 лайк гирад, видеоҳои нав ба навро пешкаш шумо мегардонем. рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед, мошинҳои фурӯшиятонро танҳо дар ин рақамҳо дар WhatsApp равон карда метавонед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед, дастгирӣ кардани моро ҳам фаромӯш насозед. Якум мошини фурӯшии ВАЗ 21099 мебошад ки соли бароришаш 2003, объеми мотори 1.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар ҳисор. нархи мошин 15000 сомонӣ. ва рубли зира гардонем 96000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 00 20 09. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. дуюм мошини фурӯшии Opel Astra F мебошад ки соли бароришаш 1992, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб аст, 1 сола ҳуҷҷат дорад, ҷои мешидагиша бародаро. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 16500 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 105000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 903 23 77 96. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. сеюм мошини фурӯшии ВАЗ 2115 мебошад ки соли бароришаш 2003, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар иста равшан. нархи мошин 20000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 127000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 940 07 07 00. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. чорум мошини фурӯшии Toyota Mark D мебошад ки соли бароришаш 1994, объеми мотор 2.5 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад, варидкадагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар восеъ. нархи мошин 16000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 102000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 988 59 76 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. панҷум мошини фурӯшии Daewoo Leganze мебошад ки соли бароришаш 1998, объеми мотори 1.6 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатош 1 сола газ бензин кор мекунад срочна. қарор дорад ин мошин дар ҳисор. нархи мошин 13000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 83000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 31 40 40. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. шашум мошини фурӯшии Mercedes-Benz мебошад ки соли бароришаш 1995, объеми мотор 2.2 сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин камбудӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар айнӣ. нархи мошин 35000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 223000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 111 11 27 96. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳафтум мошини фурӯшии Mercedes-Benz мебошад ки соли бароришаш 2001, объеми мотор 2 сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамош кашидагиае. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин состоянияш вагон тозаака, 1 сола ҳуҷҷат, гази евро 4 баллон нав, поли фул. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе. нархи мошин 43000 сомонӣ. ба рубли зира гардонем 274000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 85 25 25. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. ҳаштум мошини фурӯшии Daewoo Matiz мебошад ки соли бароришаш 1998,
объем мотор 0,8, сузишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочно сум дар кор шида, агар не намефурӯхтумаш. қарор дорад ин мошин дар кони бодом, нархи мошин 10,000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 63000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 918 49 37 59. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. наҳа мошини фурӯшимои Daewoo Lacetti мебошад ки соли бароришаш 2006, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин бе камбудӣ. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Ваҳдат, нархи мошин 36000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 229000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 905 11 27 27. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. даҳа мошини фурӯшимои Toyota Camry мебошад ки соли бароришаш 2005, объем мотор 2.4, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш автомат растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дубайст ки ҳамаи наваратош кор мекунад, мошин дар райони 5. қарор дорад ин мошин дар 5, нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 287000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 30 10 96 22. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 11 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст харидори конкретни занг бизанед, мошин ягон камбудӣ надорад, ҳамаш кардагиай. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 39500 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 252000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 555 53 65 86. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 12 мошини фурӯшимои ВАЗ 2106 мебошад ки соли бароришаш 2000, объем мотор 0.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст 4 баллон нав, аккумулятор нав, мотор гап нест, коробка 100%. қарор дорад ин мошин дар Бобоҷон Ғафуров, нархи мошин 1000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 57000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 927 35 20 29. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 13 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1999, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад, харошидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 50000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 319000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 888 11 71 44. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 14 мошини фурӯшимои Nissan Tiida мебошад ки соли бароришаш 2007, объем мотори 1.8, сӯзишвориш бензин, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати беҳтарини техникӣ қарор дорад, мошин камбудӣ надорад, задагӣ пусидагӣ надорад. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 45000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 287000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 904 56 77 77. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Opel Astra G мебошад ки соли бароришаш 1998, объем мотори 1.6, сӯзишвориш бензин газ, коробка передачаш механика растамош кашидагиай. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 4 баллон нав, 1 сола ҳуҷҷат, кондитсионер кор мекунад, 4 электропакет. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Душанбе, нархи мошин 40000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 255000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 900 06 02 69. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед. 15 мошини фурӯшимои Hyundai Sonata мебошад ки соли бароришаш 2006, объем мотор 2.4, сӯзишвориш бензин газ,
коробка пейдачаш механика раст тамош кашидагиае. дар ҳамҷо соҳиби мошин гуфтааст мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷат дорад, ҳамаш тоза алиша мешавад бо Opel, Sedan ё Starex ё Mercedes. қарор дорад ин мошин дар шаҳри Бохтар, нархи мошин 37000 сомонӣ. ба рубли озира гардонем 236000 рубл мешавад. телефонҳо барои тамос 915 18 03 09. маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас намоед.